ҳозирини арҷманд, тамошои филми мустанади «Хиёнат», ки аз 3 қисм иборат буд, тариқи шабакаҳои телевизионӣ, воқеан як таассуроти бисёр ҳам ҷиддиро дар зеҳни, фикр мекунам, на танҳо мо, балки дар зеҳни тамоми шаҳрвандони Тоҷикистон гузошт. Ҳамаи мо эҳсос кардем, ки то куҷо ташкилоти террористию экстремистии ҳизби Наҳзат барои расидан ба ҳамон ҳадафҳои нопоки худ то куҷо омодаанд, ки аз ҳама имкониятҳо истифода кунанд. Агарчи тӯли солҳои хеле зиёд инҳо аз нерӯи силоҳ фаровон истифода мекарданд, миллиардҳо сомонӣ ба иқтисоди кишвар зарар оварданд, даҳҳо ва садҳо нафар аз шаҳрвандон, аз он ҷумла зиёёни эҷодкорро куштанд. вақте ки ин филмро мо мебинем, баъзан ман худам, ки тақрибан 20 сол собиқаи кории журналистӣ дорам, як андоза нороҳат аз он шудам, ки бибинед аз ҷониби ана ҳамин ҳизб дар солҳои ҷанги шаҳрвандӣ зиёда аз 70 нафар журналист куштаву нопадид шуданд. рӯйхатошо, ин рӯйхатое ки масалан дақиқ аст, чӣ қадар метавонем мо номҳои зиёдеро шояд сабт ҳам накарда бошем. аз ҷумла аз худи вилояти Хатлон ҳам мо журналистони бисёр ва бисёр забардасте доштем, ки дақиқ шудааст имрӯз мақомоти тафтишотӣ дақиқ карданд, санҷиданд, ки кори дасти анамин ҳизби Наҳзат аст. аз он ҷумла ёди онҳоеро ки ҳоло зикр мекунам гиромӣ бод, журналистоне мисли Олимҷон Ёрасенов, Тураҷон Қобилов, Шарофиддин Қосимов, Пиримқул Сатторӣ, Шарифамо Кишварова, Эмилия Падабед, Зикрулло Валиев, Саидҷалол Фахриддинов, Зуҳуриддин Суярӣ, Абдухолиқ Содиқов, Абдурашид Ҳомидов, Ҳомидҷон Ҳакимов ва чандин нафари дигарро гирифтан мумкин аст, ки дар солҳои ҷанги таҳмилӣ онҳо аз ҷониби ҳизби Наҳзат ба қатл расиданд ва то имрӯз масалан ҷасади бисёре аз инҳо то ҳанӯз пайдо нашудааст. мо дар бораи шахсияти Мирзои Салимпур, чӣ гуна аз радиои Озодӣ ронда шуданаш тариқи ин филм огоҳӣ пайдо кардем. Журналистика мегӯяд беғаразиро бояд риоя кард, аммо вақте сухан дар бораи амнияти миллат меравад, бояд ки арзиши асосии аввалин дараҷа ин бошад. бинед ҳатто масалан журналистони рус, ки мо дар бисёр маврид онҳоро барои худ масалан намуна ҳисоб мекунем, ҳатто онҳо ҳам вақте гап дар бораи манфиатҳои миллии кишвари худаш мерад, ҳеҷ манфиати дигарро онҳо масалан ин журналистон ҳамеша дифоъ аз ҳамон манфиатҳои миллии худ мекунанд. дар бораи масалан Саид Юнуси Истаравшанӣ, ки пойгоҳи кимиёи Саодат дорад, Муҳаммад Иқболи Садриддин Ислоҳнет, Теймур Кличев, ки имрӯз аз анҷумани банон озодандешони тоҷик намояндагӣ мекунанд, Равшани Темурён. мо ҳатто аз маълумотҳое ки тариқи воситаҳои ахбор мерасанд дар бораи Амруллои Низом ва чандин нафари дигароне ҳастанд, ки имрӯз бо фармоиш дар шабакаҳои иҷтимоӣ фаъолона нисбат ба фаъолиятҳои бисёр ҳам густурда, бисёр ҳам ояндасозонаи ҳукумати Тоҷикистон, давлати Тоҷикистон ғаразҳои худашонро менависанд. дар давоми 20 соли ахир Тоҷикистон аз як кишвари бесуботу ҷангзада ба 10-гонаи амтарин давлатҳои дунё шомил шуд ва инро худи мо не, балки созмонҳои бонуфуз, пажӯҳишгоҳҳои бонуфузи сатҳи ҷаҳонӣ эътироф карданд, ки ин аз гӯем хидматҳои шабонарӯзии раҳбарияти сиёсии давлат ва худи мардуми Тоҷикистон, ки дар атрофи пешвои миллат сарҷамъ омаданд, сиёсатҳои бунёдгаронаи роҳбари давлатро ҳамаҷониба дастгирӣ мекунанд ва аз ҳамин иттиҳоду сарҷамъии ҳамаи мову шумо мо ба чунин натиҷаҳои хеле хуб расидем ва умед дорам, бовар дорам, ки дар оянда Тоҷикистони мо дар ояндаи наздиктарин ҳам ба як кишвари мутараққӣ табдил хоҳад ёфт. пешниҳод кунам ба созандагони ин филм, ки
حدال امکان آن را به زبانهای خارجی از جمله مثلا روسی و انگلیسی هم اگر امکان باشد ما ترجمه کنیم تا که جامعه جهانی هم روشن‌تر عمیق‌تر فهمد که چگونه بدکاری ها و زیانکاری ها از جانب این تشکیلات اکستریمیستی رسیده است و آنها هم در شناخت این تشکیلات اکستریمیستی، در شناخت بدکاری های این تشکیلات گویم تصمیم های خودشان را درست گرفته توانند.